форуми байналмилалии сармоягузорӣ душанбе инвест 2021 бо ҳидояту роҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва ташаббусу иқдомҳои созандаю бунёдкоронаи раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар доираи барномаи байнидавлатии иттиҳоди давлатҳои мустақил душанбе пойтахти фарҳангии иттиҳод дар соли 2021 бо мақсади боз ҳам беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ дар кишвар ташкил ва баргузор карда шуд. Ҳадафи форуми мазкур дар амал татбиқ кардани ҳадафҳо ҷиҳати таъмини рушди устувори иқтисодиёти мамлакат мебошад. Дар чорабинии бошукӯҳ раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ба таври онлайн пайвастшавӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. форуми байналмилалӣ сармоягузорӣ душанбе инвест 2021 барои боз ҳам беҳтар шудани фазои сармоягузорӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон рушди соҳибкорӣ тақвияти ҳамкориҳо бо соҳибкорону сармоягузорони ватаниву хориҷӣ ва рушди иқтисодии мамлакат шароити мусоиде фароҳам меоварад. умедворам ки ин ҳамоиши имрӯза боз як фурсати муносиберо барои муаррифии хубтари имкониятҳои воқеии ҳамкориҳои минбаъдаи тиҷоративу иқтисодии манфиатбахш замина мегузорад. ҳозирини муҳтарам, фазои сармоягузории тоҷикистон бахусус пойтахти он шаҳри душанбе бо заҳмату талошҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон кӯлан беҳтар гардид. татбиқи босамари ислоҳоти иқтисодӣ таи солҳои охир имкон дод ки иқтисодиёти кишвар ба таври мунтазам рушд намуда бо муҳайё намудани имкониятҳо ва додани имтиёзҳо ба фаъолияти соҳибкории хурду миёна ҳазорҳо ҷойҳои нави корӣ таъсис ёфта сатҳи камбизоатӣ ба таври назаррас коҳиш дода шуд. дар кори форум намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон вазорату идораҳои дахлдор соҳибкорони ватанӣ ва беш аз 400 нафар соҳибкорону сармоягузорони хориҷӣ иштирок намуда доир ба имкониятҳои сармоягузорӣ дар тоҷикистон ва рушди фаъолияти соҳибкорӣ бо шарикони худ ибрози андеша намуданд. раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ зимни суханронӣ нахуст иштирокдорони форум намояндагони ширкатҳои сармоягузорӣ ва соҳибкорони хориҷиро ба шаҳри душанбе хайрамақдам гуфта таъкид карданд ки форуми байналмилалии сармоягузории душанбе инвест 2021 барои беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон рушди минбаъдаи фаъолияти соҳибкорӣ таҳкими ҳамкориҳо байни соҳибкорону сармоягузорони ватаниву хориҷӣ заминаи мусоидеро фароҳам меорад. таъкид шуд ки фазои сармоягузорӣ дар тоҷикистон бахусус дар шаҳри душанбе дар асоси санадҳои меъёриву ҳуқуқӣ ва бо дар назардошти манфиатҳои баробари ҷонибҳо ба роҳ монда шуда ба марҳилаи сифатан нав бароварда шудааст. татбиқи босамари ислоҳоти иқтисодӣ тӯли солҳои охир дар тоҷикистон имкон фароҳам овард ки рушди устувори иқтисодиёти миллӣ таъмин карда шуда бо фароҳам овардани имкониятҳо ва муқаррар кардани имтиёзҳо дар самти фаъолияти соҳибкориву сармоягузорӣ корхонаҳои муштараки истеҳсолӣ таъсис дода шуда ҷойҳои нави корӣ ташкил гардид. бо таъсиси корхонаҳои нав сокинони маҳаллӣ ба шуғли доимӣ фаро гирифта шуда сатҳи некуаҳолии мардум ба маротиб баланд гардид ва иқтидори содиротии мамлакат тақвият ёфт. дар рафти чорабинӣ соҳибкорону сармоягузорони хориҷӣ ва маҳаллӣ намояндагони созмонҳои байналмилалии молиявӣ ва шарикони рушд аз сиёсати давлатӣ дар самти фаъолияти соҳибкорӣ ва сармоягузорӣ изҳори қаноатмандӣ намуданд. бо ташаббуси бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва талошу ҳамгироиҳои муҳтарам раиси шаҳри душанбе рустами эмомалӣ имрӯз як чорабинӣ дар сатҳи байналмилалӣ баргузор гардида истовааст ки асоси ин барои ҷалб намудани сармояи хориҷӣ ва пешбурд намудани ҳама фаъолиятҳои иқтисодию саноатӣ ва ҳимояи соҳибкорон мебошад. бу дастгирии бевоситаи муҳтарам раиси шаҳри душанбе
مستقیم مالی امروز فورمی بین‌المللی دوشنبه اینوست یعنی که سایه سرمایه گذاری گذارنده شد. ما اطمینان کامل داریم که این فورم در بین صاحبکاران تاجیکستان و دیگر دولت‌ها یعنی که سرمایه گذاری کلان می شود. махсусан таваҷҷӯҳи бештар ба тадбирҳои амалисозии мақсадҳо оид ба рушди инноватсионӣ ва саноатикунонӣ бо суръати кишвар чун ҳадафи чороми миллӣ, фазои озоду шаффофи савдою тиҷорат ва сармоягузорӣ ба иқтисоди Тоҷикистон равона гардид. Дар форуми байналмилалии сармоягузорӣ Душанбе Инвест 2021 байни субъектҳои бахши давлативу хусусӣ ва соҳибкорону сармоягузорон 11 санади нави ҳамкорӣ ба маблағи умумӣ беш аз 5 миллиард сомонӣ дар самти таъсиси корхонаҳои муштараки саноатӣ аз ҷумла саноати бофандагӣ, саноати дорусозӣ ва парвариши гиёҳҳои шифобахш, энергетика, маориф ва технологияи инноватсионӣ ба имзо расонда шуд. хурсандиовар аст ки чунин чорабиниҳо аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва хусусан раис шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ роҳандозӣ карда мешавад ва ин барои бахши хусусия имконият медиҳад ки лоҳияҳои худро муаррифӣ намуда ва барои амалӣ намудани он шарикони худро пайдо намоянд. Дар доираи форуми мазкур гурӯҳи корхонаҳои ғайру як созишномаи ҳамкорӣ бо яке аз ширкатҳои бузургтарини истеҳсолкунандаи маводҳои дорувории Корея, ширкати Тол Био Корея ба имзо расонид ва тибқи созишномаи мазкур корхонаи муштараки истеҳсоли маводҳои доруворӣ роҳандозӣ карда мешавад. Салому алейкум, ман Шим Ҷепок ҳастам, намояндаи Ассотсиатсияи инженерои Кӯриё. Тоҷикистон шароити мусоид барои рушд кардани иқтисодӣ дорад ва захираҳои инсониву дигар захираҳо ба Тоҷикистон муҳайё аст ва барои рушди иқтисодӣ бисёр шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. Кори форум дар 5 қисмати алоҳида дар мавзӯъҳои саноатикунонӣ бо суръати кишвар, ҳадафи чороми миллӣ, рақамикунонии соҳаи нақлиёт дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, Тоҷикистон имкониятҳои сармоягузорӣ дар соҳаи энергетика, рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва рушди содироти Тоҷикистон идома ёфт. ташаббусе ки аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба гузарондани чунин як чорабинии бузург бо ҷалби шарикони рушд ва сармоягузорони хориҷӣ баргузор гардид, ин беҳтарин имконият барои ҷалби сармоя барои рушди соҳаҳои гуногуни иқтисоди Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Аз ҷумла дар соҳаи нақлиёт Ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз кишварҳое мебошад ки дар радабандии ҷаҳонӣ ҳамеша тамоюли рӯ ба афзоиш, яъне ба беҳтар гардидани роҳҳои автомобилгарди байналмилалӣ баҳогузорӣ гардидааст ва ин равандро бояд мо дастгирӣ кунем ва татбиқ кунем ва дар оянда бо татбиқ кардани чунин раванд метавонем кишвари азизамонро ба кишвари воқеии транзитӣ табдил диҳем. бо ташкил ва баргузор кардани форуми байналмилалии сармоягузорӣ дар шаҳри Душанбе, соҳибкорони ватанӣ бо сармоягузорони хориҷӣ вохӯрии судманд анҷом доданд ки ин дидор тавонист барои рушди фаъолияти минбаъда ва табодули таҷрибаи якдигари онҳо заминаи мусоидеро фароҳам оварад. ҳамзамон меҳмонон аз